Ассалому алайкум дӯстои азиз, пасчикаи гиромӣ, шербачаҳо, ҳама каса хуш омадед ба канали ма Фирӯзшоҳ 01. Рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Айни ҳол қарор дорем дар мошинбозори шаҳри Ҳисор. Кӯшиш мекунем аз байни мошино якчанд мошинаи беҳтаринша ба навор бигирем, пешкаши шумо кунем. Ай ҳамат хоҳиш, наворро бо диққат то охирша тамошо кунем. Ҳама каса даромадан бояд чӣ кор мекунем? Як дона лайк бизанед, кадоме ки меҳмон бошед дар канал, подписаться ки зангулаи канал биседам, ки ҳар рӯза видео мепартоем, баъд шумо сообщение ш биравам. Чӣ навъ мошин маъқуле, ҳатман дар зери комментария кӯшиш кунед се ё чор бинависед. Мо ҳар як комментарияи шуморо хонда баъди шумо ба навор мегирем. Воқеъ дар панаи Алло бошед, дастгирӣ фаромӯш накунед, зиндаву сарбаланд бошед, ҳатман лайкҳоро бизанед. Дӯстои азиз, Опели хэтчбек ёфтем, 1997 сол, аби мотори 1.6, бензин, газ мега, ҳардуш кор мекунад, то охири октябр ага ҳуҷҷат дора мега. Мошина хай ҳолатш хубе, дискҳо калпак заги, баллоной 80-90 фоиза. Ҳолати краска нарушка боз пон хонда бинем чӣ хеле. Багаж сар мекунем. Ҳолати гази таблетка, чашкиёш. Ҳолати баллонош, аркош. Ана дар яхи ручной салонош латаги, чӣ хозаги хоза. Ана дарои пеш ручной, коробка механик, на салонош. Ана 506 000 пробег. Газ, гази пластик. Капот чакакш. Ина ҳолати фартук мордаш. Задагӣ умуман чӣ надора, чидагӣ надора. На чашмиш бардора. Мотор. Мотор, коробка, кашиш чӣ хела ка? Расходиш чанд ка? Расходиш. Мотор, коробкаш 100% мега, ана 90 километр да 10 литр мехӯра мега. Ана чанд сол наша? 32 000. Бо ягон муомила дора 32 000? Мега, 32 000 бо муомила дора. Рақами телефон чанд ака? 3 8 66 10 28. Марҳамат, кадомет харидор бошед, номраи карда зер меонам. Ҳатман занг хати, ягон муомилаи нағз мекунад. Ҳатман лайкҳоро бизанед, дар канал обуна шаведтон. Бародари азиз, Опели Астра ёфтем дар кузови Караван. Солаш 1994, абиё мотори 1.6, бензин, газ ҳардуш кор мекунанд. Бензин, газ ага ҳардуш кор мекунанд. Мотор, коробкаш мега, ҳамаш саволу ҷавоб хат мега, як сола ҳуҷҷат. Хай ҳолати баллоноша бинед чӣ хеле, баллонҳои 80%, ҳолат дискош калпак заги. Мошин нарушка, краска кор дорад, ки главный мотор, коробка ходовой бардоро. Ҳозир як бор полный худ ҳамаашон нишота, бинед чӣ хеле, на багажаш. На гази таблетка. Чашкош. Чашкош умуман ягон варид парид надора. Мошин хай як краска нарушка кор дора. Бинед чӣ хеле. На ҳолати баллонош гуфтем, ина аркош. Ана дарои ақи ручной, ана салонш латаги, тозак. Ана дарои пеш ручной, газ, гази простой, коробка механик. Ана 333 000 пробег, на майтафонаш люк ҳам доштай. Мехоҳем як чехол мегава. Тамом. Як химическа чехоло, тамом. Сидани хиш як. Ҳолати фартукаш. Ҳолати чашкиёш. Коробка мотор кашиш чӣ хеле ака? Ҳамаш 100%. Чанд сифр нархша? Нархи чанд? Ҳамаш саволу ҷавоб хатаи хадор падор мекан. Сесам камтарам нархша краска кор дорад тамом. Чанд сумай? Нархш 25000 бо савдо мешавад. 25000 бо ягон муомила нағз қатун. 22000 охир шавад. Ҷои ҳами ҷангш 22000 бародарон. Ягон сум дига қашқаш. Номер телефон чанд а? 917 917 09 09 36 26 36 26. Марҳамат кадомед харидор бошед, номера кад аз зери навор мемонам. Ҳатман занг бизанед, хатид ягон муомилаи нағз мекунанд. Зинда бошед бародарон. Хуб дӯстои азиз, Опели Сидан ёфтем. Соли 1996 сол, объем мотори 1.6, бензин, газ мега ҳардуш кор мекунам. Ҳуҷҷат надорад, суми ҳуҷҷат мега го маслиҳат мекунем. Мошина хай ҳолаташ хуб бинен чӣ хелай, дискош, калпак зараги. Балоной примерно 70-80%. Я бор гулш хол худ ҳо мехоҳам тамошо кунед чӣ хелай. Не ҳолати караш. Не ҳолати балнош. Наркош. Дар як рушной салон шлатаги. Барои пеш ручной коробка механик 565 пробег на салонаш. Ҳолати фартукаш, чашкиаш, на мотор. Мотор коробка кашиш чӣ хел ака? Ҳамаш 100%. Ягон чӣ надора? Ана газ бензин мега ҳардуш кор мекунам мега. Чанд сифр нархша? 39 километр суми ҳуҷҷат ча мегзарем. Муомила дорад. 39000 мега ба хотири ки ҳуҷҷатш тамом шаге. Мошина сима навозу хай? Мошин сима навозу хай. Номер мегири, ҳуҷҷатшам мегзара мега. Чанд та нархша? 39 та? 39 мега. Номер телефон чанд а? 904 904 27 27 22 22 55 55. Марҳамат кадом мошин хар бошед, номера кад аз зери навор мемонам. Занг бизанед, бо хати ягон муомилаи нағз мекунед. Ҳатман лайкҳоро бизанед, дар канал обуна шаведтон. Хуб дӯстои азиз, Опели Вектра Б ёфтем. Соли 1996 сол. Объем мотор 1.6, бензин, газ мега ҳардуш кор мекунад. Ҳолати мошин беҳтарин қарор дора меган. Ана 2-3 мега ҳуҷҷат дора меган. Мошин як бор гирдиш пол худ то мехоҳад тамошо кунед чӣ хеле на дискош, дискош, балнош, балнои 70%. На, балнои 70% наркош. Дар як ручной ана салонаш латаги тоза. Барои пеш ручной баъдро газ гази простой коробка механик на салони бе салон кагидаанд. На потолокаш. На ҳолат фартукаш баъдро чашкиёш. На мотор. Мошин наруша каса камтарак кор дора баъдро. Мотор хадаро чӣ хела ки кашиш пашиш? Ҳамаш 100%. Чанд сум нархша? Нарх чанд сум аст? Боз ягон муомила дора? Аз 30000 мега ягон муомила дора. Вариант алишида чӣ хели? Вариант алишиша мебинӣ? Номер телефон чанд а? 002 33 33 57. Марҳамат кадомед харидор бошед, номера кад аз зери навор мемонам. Занг бизанед, ҳатман қатъан ягон муомилаи нағз мекунад. Ҳатман лайкҳоро бизанед, дар канал обуна шаведтон. Бародари азиз, любителои Опел Астра J хэтчбек. Солаш 2000. Объем мотор 1.8 мега, 1.8 бензини холи. Мошинча нарушка, краска кор надора, хай, начи хеле десен. Мошинча сиёак, балнош нава мега, дискош. Тонировка чанд қайна ҳуҷҷат тага? Ясола ҳуҷҷат, ясола тонировка мега. Ҳуҷҷаш то охири сола буда, тонировка мега то ясола. Дар ақи рӯшной салонаш тоза, на? Чӣ задагӣ? Барои пеш электропакет, боковой, коробка механик, мультирул. Консерваш кор мекунам? Консерваш ҳам кор мекунам меган. На ҳолат пешаш. На, дидесе? Ракош загира дидӣ? Мотор коробка расход дорад тага? Мегам мотор коробка расход надорад. Чанд сум тефлаш тага? 60 000 сом мега, бо савдо мешава. Номер телефон чанда? 3 та 5 5 та не? 5 та не? 11 12. Марҳамат, кадоме кадр бошед, номера кард аз ин навор мемонам. Занг биза, бо қад савдо мекунам.